Имрӯз 12 феврал аст ва барномаи хабарии Радиои Озодӣ тақдиматон. Салом, нахуст ҳамроҳ бо шумо мебинем, ки дар барнома кадом мавзӯъҳоро дорем. Муфаттишони зидди фасод Алимардоновро бозпурсӣ карданд. Агроинвестбонк то ба ҳол наметавонад беш аз 730 миллион сомонӣ амонати мардумро баргардонад. Як маротиба вобаста ба он маблағҳои кредитие, ки аз ҷониби мақомот мавриди тафтиш қарор гирифта шуда буд, мавриди бозпурсӣ қарор дода шуда буданд, шоҳид. Гарон буд, боз гаронтар мешавад. Зоҳиран талаби боҷи нав аз ширкатҳои сохтмонӣ дар Душанбе ба нархи хонаҳо бетаъсир намемонад. Ҳама қадар мегӯм, ки 600 сомонаш мегирам, фикр мекунам, намерасад. Дар миёни чор дарё ва ё симои занонаи муҳоҷират, дури аз модари муҳоҷир фарзандонро бармаҳал бузург кардааст. Мисли занакҳои калоне, ки ҳамин дар хонашон кор мекунанд, нам ранги мо дар хонамон ранги занакҳои калон кор мекунем. Ва акнун тафсири хабару гузоришҳо. Дар як соли гузашта садҳо мансабдори тоҷик вобаста ба коррупсия муҷозот шудаву 172 нафари онҳо аз вазифа маҳрум гардиданд. Ин омор имрӯз зимни нишасти матбуотии Оҷонсии зидди фасод садо дод. Дар ин баробар, мисли солҳои қабл, Вазорати тандурустиву маориф ба унвони ниҳодҳои фасодзадаи кишвар ёд шуданд. Аммо тавре ба назар мерасад, дар нишасти хабарӣ қазияи бозпурсӣ шудани Муродалӣ Алимардонов бештар сару садо пайдо намуд. Мақомоти Оҷансии зидди фасод дар Тоҷикистон тасдиқ карданд, ки Муродалӣ Алимардонов, раиси Агроинвестбонк, бозпурсӣ шудааст. Ӯ ҳамагӣ як маротиба вобаста ба он маблағҳои кредитие, ки аз ҷониби мақомот мавриди тафтиш қарор гирифта шуда буд, мавриди бозпурсӣ қарор дода шуда буданд, шоҳид. Агроинвестбонк тақрибан 4 сол боз бо буҳрон рӯбарӯст ва наметавонад беш аз 730 миллион сомонӣ амонати мардумро бозгардонад. Хабари бозпурсии Муродалӣ Алимардонов соли гузашта сару садои зиёдеро дар расонаҳо ба миён овард. Гуфта мешуд, ки мақомоти тафтишотӣ нисбат ба Муродалӣ Алимардонов рафтори дағалона кардаанд. Муроҷиат вобаста ба дағалӣ ё ки дурустии рафтори кормандони мо аз ҷониби худи ӯ ба мақомот ворид нашудааст. Худи Муродалӣ Алимардонов ва бонки зери раҳбарии ӯ то ба ҳол ин қазияро шарҳ надодааст. Муродалӣ Алимардонов соли 2015 дар оғози буҳрони бонкӣ раиси Агроинвестбонк таъин шуд ва беш аз як сол боз камнамо аст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон изҳори умедворӣ кардааст, ки бо ҳал шудани мушкилоти сиёсӣ равобити Душанбеву Теҳрон рӯ ба беҳбудӣ меорад. Масъалаи муносиботи ин ду кишвар яке аз мавзӯи матраҳшуда дар нишасти хабарии ин ниҳод буд, ки имрӯз дар Душанбе доир гардид. Сироҷиддин Муҳриддин дар ин баробар дар робита ба мавзӯъҳои мухталифи дохилу хориҷи кишвар изҳори назар кард. Шодмони Ятим дар ин бора гузориш медиҳад. Чунин мушкилот набояд дар байни кишварҳои дӯсту бародар вуҷуд дошта бошад. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, дар равобити сиёсии Душанбе ва Теҳрон як мушкили кӯчак боқӣ мондааст ва умедвор аст, ки муносибатҳо хуб хоҳанд шуд. Феълан низ мо талош дорем, ки албатта муносибатҳо боз ҳам хубтар шавад. Баъзе гурӯҳҳои сиёсию молиявии ин кишвар, он ташкилоти экстремистию террористии Ҳизби Наҳзати Ислом, ки ба он воқеаҳои 4 сентябри 2015 даст доштанд, ҳамин гурӯҳҳои молиявию иқтисодӣ ҳамин сохтори ё ки ташкилоти экстремистию террористиро дастгирӣ мекунанд. Барои ҳамин фақат дар масъалаҳои сиёсӣ мо каме гӯем, ки мушкилот бо ин кишвар дорем. Вазири корҳои хориҷӣ дар ҳоле сабаби аслии сард шудани муносибатҳои ду кишварро ба пуштибонии Эрон аз ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзат медонад, ки масъулони ин ҳизб онро рад карданд. Вазири умури хориҷии Тоҷикистон 12 феврал дар нишасти матбуотӣ ба суоли хабарнигорон посух медод, гуфт, ки дар бахшҳои дигар, аз ҷумла иқтисодӣ, иҷтимоӣ, миёни Душанбе ва Теҳрон мушкиле вуҷуд надорад ва афзуд, ки шуморе аз ширкатҳои эронӣ дар тарҳи муҳими Роғун ширкат доранд. Изҳори назари вазири умури хориҷии Тоҷикистон дар мавриди равобит бо Эрон дар ҳоле садо дод, ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар паёми мардуми Эронро ба муносибати 40-умин солгарди инқилоби исломӣ таҳният гуфтааст. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ҳамчунин дар робита ба вазъи шимоли Афғонистон ва сару садоҳо дар бораи эҳтимоли хатар аз он сӯи марз изҳори назар кард. Ба суоли хабарнигорон, ки То куҷо вазъият ташвишовар аст ва оё эҳтимоли бозгаштани марзбонони рус вуҷуд дорад, гуфт: Мо дар режими мӯътадил сарҳади худро ҳифз карда истодем ва ягон он хел тағйироти, гӯем ки, фаврие, ки аз он тараф мо ҳис кунем, ки дар ин ҷа боз ҳам миқдори террористҳо зиёдтар шуданд, мо ин гуна маълумот надорем. Вазири корҳои хориҷӣ ҳамчунин гуфт, рӯзҳои наздик ҷаласаи комиссияи байнидавлатии Тоҷикистону Қирғизистон доир мешавад ва ин комиссия аз ин пас барои муайянкунии марз ва аломатгузории он ба фаъолиятҳои амалӣ бештар кор мекунад. Мо аллакай инра баррасӣ кардем бо ҷониби Қирғизистон, бахусус дар мулоқоти ман бо вазири корҳои хориҷии Қирғизистон дар Самарқанд 12 январ. Ман боварӣ дорам, ки баъд аз ин ҷаласае, ки дар пеш аст, ҳамин процесси гуфтугӯҳо тезонида мешавад. Солҳои зиёд аст, ки мақомоти тоҷик ва қирғиз дар бораи музокирот дар масъалаи таъин ва аломатгузории марз, таъини сарнавишти анклавҳо суҳбат мекунанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Тоҷикистон соли гузашта беш аз 1 миллион метри мураббаъ манзил сохтаву ба истифода дода шудааст, ки дар солҳои охир рекордӣ мебошад. Аммо бо ин вуҷуд то ба ҳол аксарияти сокинон дар ин кишвар бинобар қимат будани нархи хона наметавонанд соҳиби сарпаноҳ бошанд. Ҳарчанд гуфта мешавад, ислоҳоти ахир дар қонунҳои кишвар арзиши манзили зистро боз ҳам баландтар хоҳад бурд. Ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» дар ин бора гузориш таҳия карданд ва онро Каюмарсиятто тақдим мекунад. Аксари сокинони Тоҷикистон имконияти харидории хона дар баландошёнаи навсохтро надоранд. Арзиши 1 метри мураббаъ дар сохтмонҳо ҳудуди 500 долларро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки маоши миёна дар кишвар ҳамагӣ 200 доллар аст. Барои соҳиб шудан ба 5 метри мураббаъ як сокини Тоҷикистон бояд тамоми маоши яксолаашро пасандоз кунад. Масъалаи гирифтани ипотека низ барои харидорони хона наметавонад роҳи ҳал бошад. Не, ака, ба ҳозира шароите ки, мисол, маоше ки мо, мисол, агар бигирем, ба ин намерасад. Барои чӣ ки ҳисоб кунем, ки маоше ки ҳамин рӯз мо мегирем, ин фақат дар ҳамон рӯзгори таъмини рӯзгори худмон мерасад. Дар Тоҷикистон бо ин нархҳо харидани хона тақрибан ғайриимкон аст, агар мансабдор ва ё ба тиҷорати маводи мухаддир машғул набошӣ. Бо даромади ман харидани хона имкон надорад. Ҳама қадар мегӯм, ки 600 сум маош мегирам, фикр мекунам, намерасад. Ман фикр карда баромадам чизро. Намедонам, ҳайрон шуд, чӣ кунем ҳозир, де корам нест, на кора, ҳичи. Сохтмони биноҳои нави истиқоматӣ замбуруғҳои баъди боронро мемонанд, тақрибан 10 000 метри мураббаъ дар як моҳ. Нархи манзили якҳуҷраӣ, ки масоҳаташ 50 метри мураббаъ аст, аз 25 то 30 ҳазор долларро ташкил медиҳад. Ин гуна хонаҳо тез ба фурӯш мераванд, вале мутахассисон мегӯянд, ки доираи афроди хонахар маҳдуд буда, аксаран мансабдор ва ё тоҷир ҳастанд. Масалан, соҳибкороне ҳастанд, ки ин хонаҳоро ба мақсади ба иҷора додан ва ё бо нархи қимматтар фурӯхтан мехаранд. Ҳамчунин онҳое ҳастанд, ки манзилҳояшонро тахриб кардаанд ва бо пуле, ки барояшон ҳамчун ҷуброн дода мешавад, дар биноҳои навсохт манзил харидорӣ мекунанд. Бо вуҷуди он ки дар як соли ахир қимати ҳар як метри мураббаи хонаҳо то 30% поин рафт, аммо барои бештари мардум нархҳо дастнорас боқӣ монд. Ин ҳам дар ҳолест, ки ба бовари коршиносон ба ҳамин зуддӣ нархи хонаҳо боз баланд меравад, зеро парлумони Тоҷикистон ба қонун дар бораи дигар пардохтҳо тағйирот ворид кард ва мувофиқи он ширкатҳои сохтмонӣ минбаъд барои ба даст овардани иҷозаи сохтмон ба ҳар як метри мураббаъ замин аз 17 то 22 доллар боҷ пардохт хоҳанд кард. Созмонҳои буҷавӣ ва иншооти сайёҳиву саноатӣ аз супурдани ин боҷ озод ҳастанд. Маблағи ҷамъшуда барои рушди бахши иҷтимоӣ масраф мегардад, масалан, бунёди кӯдакистонҳо ва ё таъмири роҳҳо. Мо ҳамаи ин масъалаҳоро омӯхтем ва баъдан ба парлумон пешниҳод кардем. Ин ҷанбаи манфӣ надорад. Аммо таҳлилгарон мегӯянд, вакилон омили аслии ворид кардани тағйиротро ном намебаранд. Онҳо мегӯянд, ин иқдом махсус ба хотири баланд бардоштани нуфузи шаҳрдорӣ аст. Ҷанбаи аввал ин аст, ки муаллифони тарҳи мазкур бо лоббигарии манфиати маъмурияти шаҳрдорӣ, ки тавре маълум аст, дар ин мақом писари президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон фаъолият дорад, зоҳиран хостанд аз ҳисоби маблағгузории иловагӣ дар ғанӣ кардани буҷаи пойтахт саҳм гузоранд. Албатта, чунин таҷриба дар кишварҳои дигар низ ҳаст. Ҷанбаи дигараш ин аст, ки бо назардошти вуҷуди омилҳои манфӣ ва коррупсионӣ, бахусус сатҳи пардохтпазирии сокинони Тоҷикистон, ислоҳоти ворида ба бозор таъсири бад хоҳад дошт. С учетом наличия коррупционных отношений и других негативных явлений. Таи солҳои ахир дар Тоҷикистон навъҳои нави андозситонӣ роиҷ мешаванд. Тибқи омори расмӣ, шумораи соҳибкорон кам гаштаву аз ин ҳисоб даромад ба буҷет коҳиш ёфтааст. Ахиран ҳукумат ба баррасии масъалаи пулакӣ кардани шоҳроҳҳои байнишаҳрӣ пардохт. Зоҳиран буҷаи шаҳрӣ аз ҳисоби боҷситонӣ аз сохтмонҳо ғанӣ хоҳад шуд. Ва гузориши баъдии мо низ аз сарнавишти хонаводае қисса мекунад, ки маҳз қарздорӣ ба хотири бунёди хона модару солҳост аз фарзандонаш ҷудо кардааст. Модар мегӯяд, ҳарчанд медонад, ки ин ҳама дурӣ меҳри фарзандонро нисбати ӯ кам кард, аммо имкони баргаштанро феълан надорад. Ба гуфтаи Зинат Файзова, сокини ноҳияи Шаҳри Нав, аз як сӯ меҳнати вазнин дар ғурбат ва сӯи дигар ғаму ғуссаи фарзандон ба саломатиаш асар кард, аммо бештар аз ҳама ӯ аз амнияти кӯдаконаш хавотир аст, чун дар танҳоӣ ба воя мерасанд. Барои Юсуфӣ бо зиндагии ин оила ошно шуд. Ҷаҳонгири 17-сола баъд аз синфи 9 дигар ба мактаб нарафт. На ин ки хонда намехост, балки наметавонист, зеро модари танҳояш дар муҳоҷирати корӣ дар Русия аст ва Ҷаҳонгир бояд ду хоҳар ва ду тифли ятимондаи холаи марҳумашро саробонӣ кунад. Ҳатто дар ҷое ҳам кор кардан наметавонад, зеро дар манзили нотамомашон, ки дар як теппаи берун аз деҳаи Гулистони ноҳияи Шаҳри Нав бунёд шудааст, барои махсусан духтарони ноболиғ ҷои амне нест. Вақте ки мо ҳамин хонаро соз кардем, ҳамин қасос карда тонистем, ки очам рафт, ки бояд ҳамира соз кунем, да давом шад. Падари ин хонавода аз модарашон чанд сол қабл ҷудо шуда буд. Бар изофа, холаи Ҷаҳонгир дар Русия сари фарзанд рафт ва ду тифли ятимондаи хоҳарро модари Ҷаҳонгир ба парасторӣ гирифт. Хоҳари калони Ҷаҳонгир низ бо сабаби вазъи мушкили зиндагии хонавода баъд аз синфи 9 дигар ба мактаб нарафт. Мисли занакҳои калоне, ки ҳамин дар хонашон кор мекунанд, манам ранги ҳамо дар хонамон ранги ҳам занакҳои калон кор мекунем. Мо худмон ҳам майдаем, ҳам бо ду кӯдаки майда қатимона, кӯдакҳои холаам, холаи раҳматиам қатимона, мисол грипп мешаванд, сулфа мешаванд. Чӣ кор кунем, дар ки бигӯем, худмон нигоҳш мекунем. Дар ин хонавода танҳо духтари 14-солаашон таҳсил мекунад. Ӯ дар синфи 7 мехонад, аммо мегӯяд, вазъи рӯзгорашон агар ҳамин тавр бошад, бовар надорад, ки пас аз хатми синфи 9 таҳсилро идома диҳад. Зеро мегӯяд, соли ҷорӣ натавонист либоси мактабӣ харад ва маҷбур шуд либосҳои кӯҳнаи мактабии хоҳари калонашро пӯшида ба дарс равад. Ҳам пуле ки очам рой мекунам, фақат ҳамин хурду хӯрокия мехарем, тамом. Зинат Вайсова модари хонаводаро пардохти қарз барои сохтмони манзилаш маҷбур ба муҳоҷирати корӣ дар Русия кардааст. Дар Русия дар як тарабхона табақу коса мешӯяд. Дар Тоҷикистон ҷои кор надошт. Бо пули қарз барои фарзандонаш сарпаноҳи нимасохт бунёд кард, вале онҳоро иҷбор танҳо гузошт. Ба пеши фарзандума бирамдам, ба пеши фарзандум фақат ман ҳозир дар назари ман фақат ба пеши духтарума рафтан дар кор. Барои вақти переходный возраст шуда бояд ки ман вора мисол гап як касе бошада баршон, ки мисол гап фаҳмам. Ин хонаводаи зани муҳоҷир ба об дастрасӣ надорад. Аз пули муҳоҷирати модар фарзандон як мошин обро то 100 сомонӣ мехаранд, аммо чун зарфи нигаҳдории бузург ҳам надоранд, пули як мошин обро медиҳанд ва нисфашро иҷборан ба дарахтон мерезанд ва ё дар замини назди ҳавлӣ. Оби барфу борон ягона манбаи дастрасӣ ба об барои шустушӯяшон аст. Гузориши мазкур дар асоси кӯмакхоҳии Зинат Вайсова аз Радиои Озодӣ таҳия шудааст. Агар шумо мехоҳед бо Радиои Озодӣ ҳамкорӣ кунед, аксу навор ва хабари худро тариқи рақами 420 724 056 61 ба вайберу ватсапи мо бифиристед. Бо арзи сипос аз он ки дар ин 15 дақиқа моро тамошо кардед, барномаи имрӯзро поён мебарем. Наворҳои ҷолибу гузоришҳои рӯзро дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube тамошо кунед, чун маъмул фардо субҳи барвақт барои шумо навиди бомдодӣ тақдим мешавад. Фаромӯш накунед, фарогири хабарҳои тоза аст. То он вақт Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.